аз рӯзҳои аввали пайдоиши бемории нави COVID-19 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат тадбирҳои зидди эпидемикӣ идома дошта, дар ин самт корҳои зиёди зарурӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла дар беморхонаи марказии ноҳияи Данғара шароитҳои мусоиди ба табобат фаро гирифтани нафарони сироятёфта муҳайё буда, табибон бо фаъолияти шабонарӯзӣ тавонистанд аллакай як гурӯҳ шаҳрвандонеро ки бо нишонаҳои ҳамин беморӣ бистарӣ шуда буданд муолиҷа намоянд ва имрӯз нахустин гурӯҳ бо шумораи 17 нафар баъди гирифтани табобати 14 рӯза ба ҳаёти муқаррарӣ баргардонида шуданд. ҳамд ва ташаккури зиёд ба муҳтарам пешвои миллат ҷаноби олӣ мерасонем ки барои рафъи ҳамин беморӣ барои мо шароит муҳайё карданд ва мо соқу саломат ба хонаҳомон бармегардем ва ҳамчунин ба ҳамаи коркунони тиб бисёр хизмати хуб карданд. мо розием дар зиндагишон, дар фарзандоншон, дар касбу коршон баракат кунад. ба асоскори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомали раҳмон барои дастгирӣ бевосита нисбати ин беморӣ миннатдоргии худро баён мекунем ва миннатдоргии худро ба кулли кормандони ҳамин шуъба ва беморхона баён мекунем. таври нафарони шифоёфта иброз доштанд дар беморхона вобаста ба табобат фаро гирифтани сироятёфтагон ҳама имкониятҳо муҳайё буда, табибон бо истифода аз шароитҳои мавҷуда бо риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ кору фаъолият менамоянд ва баъди муолиҷа намудану ба ҳаёти муқаррарӣ гусел намудани нафарони бистарӣ гардида ҳамзамон ба онҳо тавсия медиҳанд ки гигиенаи шахсӣ ва қоидаҳои беҳдоштиро ҳатмӣ риоя намоянд. мо духтурон айда ин кор мерем. дар оянда ният дорем ки ҳамаи он шахсоне ки дар ин ҷо хоб мекунанд аз дасти мо сеҳат саломат баромада раванд. беморхонаи марказии ноҳияи Данғара тайёр аст ки шахсоне ки дар гирди атроф бемор мешаванд ва имрӯзҳо худро бемор ҳисоб мекунанд, омада дар ин ҷо хобанд, сеҳат саломат шуда аз ин ҷо мераванд. дар беморхонаи марказии ноҳияи Данғара зиёда аз 100 адад катҳо барои қабули беморон дар ҳолатҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст. ҷаҳду талошҳо ва ҷонисорию фидокориҳои табибону кормандони беморхонаи марказӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, соҳибкорони бонангу номус ва ашхоси саховатпеша мунтазам қадршиносӣ мегарданд. имрӯз аз ҷониби шахсони саховатпеша ба 54 нафар кормандони беморхона якхалтаги орд, равғану биринҷ, шакар ва сабзавоту полезӣ кӯмак карда шуд. ҳамчунин барои муолиҷаи беморон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, ширкати нақш, сифатфарм ва соҳибкор Шамсулло Соҳибов дороворӣ ва дигар маводи зарурӣ ба беморхона ворид гардид ва ин иқдом аз ҷониби шахсони саховатпеша идома дорад. Салоиддин Неъматов, Завқибек Файзуллоев барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Данғара.